Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали СМ Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз барномаи хайрия. Лайк монданро барои дастгирии чунин барномаҳо фаромӯш накунед ва мо оғоз мекунем барномаро. Хайрия яке аз беҳтарин амалҳое ки ҳар як шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад, ин сафар ба хонаи Аллоҳ. Ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. Ва ҳар як шахсе ки орзу ва имконияти иҷро кардани ин амали нека доранд, муроҷиат мекунем ба ширкати Парвоз Авиа. Тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. Ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтонро зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. Марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвоз Авиа муроҷиат. Боварӣ 500% дӯсто, Парвоз Авиа муроҷиат кунед. Салом алейкум як бори дига. Хоб, чӣ мушкилӣ дорен шумо ва сабаби муроҷиатон ва иштирок дар ин барнома чист? Салом алейкум акаҷон. Ҳамин зиндагии маро маҷбур кард ки ҳамин рӯи экран биром. Ба кӯмаки шумо ниёз дорам акаҷон. Ман модари ду кӯдаки майдаем. Духтари ширхӯр дорам, духтарчаам яксола, бачакам панҷсола. Кӯдакҳо майдан. Ноҳияи Ёвонем. Квартиран иҷора мешинем дар шароити бисёр бад. Агар илоҷаш боша акаҷон, ман нишон бутам ҳоли хонара. Хонамон ҳама мечака. Ҳамин хонамон ҳамаш мечака. Дар болои и дари хона бузургҳои майда зиндагӣ мекунанд. Балкономон ин хел шиша надоранд, ҳамаш хӯя балкономон. Бузургҳо дар ин хел хона буда ки яксола, буда ки майда зиндагӣ мекунанд. Хонамон треза надорад, берунда барф аст. Дар кадом минтақа гуфтен? Дар ноҳияи Ёвон акаҷон. Боз ина хайр нигаҳ кунед, ҳама ҷо хонамон тарай, берун барф аст. Ина худтон мебинед, ҳама тарай. Ина гудуком ҳардаши, ина гудуком майдакан. Шумо чӣ хел зиндагиро пеш мебаред? Ина и хонамонам акаҷон, ҳамин хонае ки гудуко хоб мекунанд, ҳамин хонам ҳама мечака, ҳамиё ҳамаш светан. Ҳамин хел шароит ки акаҷон дар общежит мо зиндагӣ мекунем. Общежит чанд сум иҷора месупорен? 500 сум месупорам акаҷон. 500 сум аз куҷо пайдо мекунед шумо 500 сум? Даромад аз куҷо? Ҳамин ҳамсояҳо ягон, ҳаминам ҳамсояҳо ягон кас ҳамин дастгирӣ мекунанд, хайр мекунанд, мо ҳамин пули иҷорамонро месупорем акаҷон. Ака додар ота надорам акаҷон, хай як очи дорам, аяқиби зиндагии худшай. Ҳеҷ кас надорам акаҷон, ҳамин хел ҳол духти гудукҳо мешинем. Хурду хӯрок аз куҷо? Мардум дастгирӣ мекунанд. Мардум дастгирӣ мекунанд ҳамин гудукҳоро, ҳамин хурду хӯрокшона, ҳамин либосишона. Ман ҳамин духтаракҳо, ҳамин инстаграм дида духтаракҳо дастгирӣ мекунанд, ҳамо шуморо муроҷиат кардан, сайти шуморо додан, гуфтан хай ҳамин ака муроҷиат кунад, та хай муроҷиат ка шояд ва хеш табор наздик, ягон одамои наздик ин масъала да чӣ хеле? Не ака, одамои наздик, одамои наздик надорем. Аз ҳама дар ин ҳолат аз ҳама одами наздики наздики мақсад яъне ки шавҳар, шавҳар куҷо доред? Шавҳар надорам акаҷон. Духтарчаам да ҳомиладор будам, шавҳарам дар тирма шид, қарздори калон шудак, ай тирма буромад, ами ба наздикӣ беҳад қарздори калон шид, ай худмо натонист буромда, баъд моро партовай, қарздори калон ай ақиби зиндагии худаш. Кӯдакотон чанд сола, калони калониш? Бачаам панҷсолае, духтаракам яксола, якним сола хӯред. Яъне ки шавҳартон шуморо партофт ба хотире ки қарздорай? Бечора ай тирма худаш буромад, қарздори калон шид, барои ҳамон наметавона моро нигоҳ карда, ҷавоб надод. Ва шумо дар чунин шароит қарздор қарор дорем бо фарзандои ӯ ва бо шумо ӯро бечора мегӯед? Дилам ҳамада месӯзад, ай тирма ба наздики ай тирма буронда буд, беҳад дилам месӯзад акаҷон, дилам ҳамада месӯзад. Яъне шумо дар шароите қарор дорем ки шикамтон аз хотири оне ҳастад ки ягон халқ, ягон кас кӯмак кунад ё ки накунад, ва дар ҳамин ҳолат партофтагии он мард шуморо ягон кӯмак, ягон иҷорапулитон, ягон чира бо ҳамура шумо бечора, шуморо фамилиятон фариштае? Не, фаришта номи духтар ман акаҷон, номи ман Рухшона. Фаришта номи духтарам. Фаришта бародаро, хай шумо тамошобино ба фикрам фаҳмидем ман ба кадом мақсад гуфтум. Яъне ки чӣ намуд одам ин хел рафтор мекунад? Агар фаришта чунин рафтор накунад, ман намедонам. Албатта ки хайр, фаришта дар байни мардум, дар байни халқ нестай, лекин иш ман намедонам чӣ гуна бовар карданӣ боша. Яъне ки як нафрат пайдо мешавад ё ин ки як чӣ пайдо мешавад дар чунин ҳолат, ва ин зан бо чунин марда бечора мега. Ман наметавонам фаҳмида, реалан бародаро, ман наметавонам фаҳмида. Ҳоле нагӯед ки шумо ки ту жестокий ё ин ки хай шавҳар шай хай тарз. Не бародаро, ман ҳамчун мард розӣ нестам дар ҳамин хел ҳолат. Бале, мард, мо мисол, ман мардам, мисол мешава ҳолате ки қарздор мешава, мешава ҳолате ки як мушкилӣ мешава, лекин агар ки ба ҳамун дараҷаеро гурусна монӣ ки як донаи семичка, марди оиладор як донаи семичка агар дар бисоташ дошта бошаву дигар ҳеҷ чиз, ҳамун донаи семичкаро бояд оилашда тақсим кунад, худ нахӯра. Ҳоло мумкин ае ки шумо бигӯед ки якҷоя тақсим кунад. Не, худ бояд нахӯра, да оилаш тақсим кунад. А дар ҳоле ки ман як донаи семичка ёфтум, оилама бугум ки ман мушкилӣ дорум, ҳамин як донаи семичка дорум, тамом, так что ман шуморо мепартом, ман худум мехӯрам. Ин хе мардака уз шада комментария шумо. Шумо апа ай мо хафа нашен, мо фикри шахсии худмонро гуфтаистем. Ман наметавонам фаҳмида, ман наметавонам фаҳмида. Ҳоло гарчанде ки шумо ҳифз кунен, мақсад мушкилӣ доштак, дигар дигараш набояд чунин боша. Барои он хотире ки то вақте ки шумо шавҳар карден, шумо бале фарзанд ин як неъматай, но дар ҳоли шумо ин мушкилие ва сабабгори ин шахс ҳамун шавҳари шумоае. Ман инро наметавонам фаҳмида чӣ мушкилие ки набоша. Вай дар маҳбас нест, озодай, дуруст? Озодай. Ҳамин қай ки қарздорай, гурдаша фурӯхтагиай? Не, барое ки гурдаш муҳимтар аз зану ду фарзандай. Ман ин хел одама наметавонам фаҳмида апа. Акаҷон, вай и ото очишам касали дилам, касали и хеле давлениям, касали қандам, хусро хуштоманмон пир шудагиям. Барои ҳамо вай ду оиларо нигоҳ мекунад, беҳад вазбини бад ғалтиша натонист нигоҳ карда. Падару модарам нигоҳ мекунанд. Ото очаш касал хобам. Барои ҳамо ма дилам месӯзишам акаҷон. Шумо аз ҳадди бад хубен, медонӣ? Ин чиз зарар дора. Яъне ки ҳар як чиз меъёр дора, меъёр. Ҳамин хубиам, хоксориам, одамгариам, сахтравиам, мулоимиам, ҳама ҳар як чиз ҳамин меъёр дора. Фақат аз меъёр гузаштан мушкилай. Меъёр набояд бигзара сахравиам, набояд бигзара мулоимиам. Аз ҳадди бад мулоим шудӣ, дар замин мепартояндта чиқракҳое ки раҳи об аст, мепартояндта ба болот мегзаранд. Ин кӯдакҳоро бин. Ту ҳоло мебинӣ инора, ту ҳоло ира дар рӯи экран мебинӣ ва ман намедонам ки агар акун ту наметавонӣ рафтаву, лекин агар тура имконият медоданд ба биҳишт рафтанда, ту бояд рад кунӣ ҳамин кора, ра имкон бутанд ки мисол худат бира ё ин ки ҳамсарта, ту бояд рад кунӣ ва ҳамсарта ҷойгир кунӣ. Лекин ту ин суханҳои ман, суханҳои ҳамсарт нест, ҳамсари ту нисбати ту суханҳои хубтар мегӯяд, лекин ту бояд пеш-пеш ҷаҳаннам бирай. Бале. Чӣ карта дорен шумо? 11 11 80 189. Мара дар чат нависен картара аз чӣ банк аст, яъне ки ба як текст нависен номи карта, кадом банкай ва рақамҳои телефоне ки дар карта пайваст аст ва ба номи ки аст. Ҳо, рақамҳое ки картае ки мемонам акаҷон, ватсап ҳаст, бо ҳамин одамо занг зада шароитмона худшон бинанд, кудоме хоҳ айхеш омода бинанд. Мо дар ҳақиқат ҳамин шароитем акаҷон. Ҳатто ки дар ин хона нигоҳ кардем, шуморо нишон медиҳам, таги ин замино кудом свет рафтига, ин светҳо ҳама таранд, ин свет нигаҳ кунем акаҷон, ин светҳо токанд, кор мекунанд, таранд. Гудукон болои светҳои тахт мегарданд акаҷон, беҳад метарсам ки ҳамин свет шон назана гуфто акаҷон. Барои ҳамо ба шумо муроҷиат кардам акаҷон. Ман ҳеҷ кас надорам ки маро дастгирӣ кунам. Ман ҳамин ду кӯдак дорам, ҳамин зиндагиам ду кӯдакам қития, кӯдакомам саломатишон нест. Чишошон рудошон варам кардига, ай ханаки тари хонада. Дар бери барфай мо дар хонаҳои тар хоб мекунем. Барои мо хоҳиш мекунам, хай дастгирӣ кунем, чанд хай ки метонем. Шумо да мешава, шумо да кӯмак мешава. Ман химам бо мегум ки бародаро, яъне ки мо ҳамеша вақте ки видео мекунем, ман мегум одаморо, одамое муроҷиат мекунанд ки ҳо дар асл ниёзманд нестанд. Вақте гапшон мезанем, ман як стил дорум ки одамои ниёзманд хати ман пешаки гап намезанам. Шумо дидем ки реаксияи ман реаксияи первичная, ман намедонистам ҳолати ин зана. Ман да як одам як ака аввал пешаки гап занем, ку чӣ мешава намешава, ба видео кунем, ман мегум не, ман як бора гап мезанам ва таги камера хулосаро мардум бурора. Мардум аллакай шумо хулосаро медонед дар чӣ хелай, ва ман худум мегум ки ин одам сазовори кӯмак ҳастай ва шуморо хуб кӯмак мекунанд. Ман аллакай ҳис кардаистам, иншолло хуб кӯмак мекунанд. Ва ман саломат бошед. Ман муддати дароз дар ин соҳаям, бисёр намуд одамо хати вохӯрдагиам. Ҳолатҳое буданд ки одамо дар рӯи экран гиря кардагӣ буданд. Баъди оне ки ман видеоро сабт кардам, буд кардам, аз пеш рафтагӣ будем хонашон, видеоро сабт кардем, буд кардем, камера вақте киштам хеле карде овоз шуда, ку бинем хушро омадай гуфт. Ман тамоман дига шидам ки чӣ хел одам рол бозидак. Ма лекин мисли шумо одама ман на якум бор дидаистам. Ба номи Худо. Барои ниёзманд будан то не, барои ки шуморо тарбия додагиай чунин одам, бе нафрат, бе ягон чӣ соли ай ҳадди бад шумо хуби баден, ай ҳадди бад ин хеле бад дар кор нест. Падару модаратон ҳам хеланд? Падар надорам акаҷон. Хай очам инсони хубай, очам шавҳар кардагӣ ақиби зиндагии худшона. Падар ака додар надорам. Дар оиламон бача нестанд, як оча дорам тамом. Бечора очамам пир шидагиай. Хай мо ҳами хел шуроида. Духтарҷон Ози баъди ин видео албатта ки менависам, бо дар картатон ватсапам боша. Ҳамин масъаларо агар ки бихоҳед дар видеоам гап занен, барое ки палубому шумо да менависанд, дар кадом масъала менависанд, ҳоло мегумтон. Масъалаи шавҳар кардан менависандтон. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Не, акаҷон, шавҳар намекунам. Бачакам 5 солай, бачакам ақлаш камай. И хел касалай бачам. Ай ҳисоби ҳози кӯдаком майдай шавҳар намекунам. Ман ҳатто бачама дар садик дар ягон ҷо монда наметавонам. Духтарчам ширхӯрай, ӯ бачам касалай. Гап зада наметавонам. Ҳеҷ кас бачама намефаҳма ғайр аз худам. Шуморо ҳози одамое пайдо мешавад ки шукронаи худо кӯдакотон ба ин дараҷара маъюб нестанд. Ҳатто агар роҳ гашта натонанд, шумо да пайдо мешавад одам як там не. Яъне ки ин гуна феълу рафтор, ин гуна характер, ин гуна вай ҳозир шумо ними мардума шокӣ мекунед ба ин гуна рафтор. И мегӯянд ку прогноз ё ки пешгӯӣ, пешгӯӣ нестай бародарои, аналитикай аз таҷрибаи кории худам ман гуфтаистам. Ман бисёр одамо хати баромад мекунам, гап мезанам ку, ва ман мебинам ки ҳар як одама чӣ гуна натиҷа мешава видеош. Як одам мегӯяд ки ким чанд ҳазорро ҷамъ мекунад, як одам нигаҳ нигоҳ мекунад ки мегӯяд як 2-3 ҳазор ҷамъ шид, тамом мисол. И вобаста аён мекунад ки ҳам одам дар кадом ҳолат қарор дорад ва чӣ гуна одамае, мардум худ хулоса мебарорад. Шумо да ман прогнози хуб метиҳам, мақсад ки ман медонам уже мардум шокӣ шидагианд тамошо кардан да и ҳолата. Ман реально бародаро шуморо мегӯм, ман як қисм як қисми хеле дилам мегӯяд ки не, наметавона хел кор бошад, дар инҷа чизе не то ай. Не ки аз тарафи дига меистӣ, мегӯӣ а мумкин ае ки дуруст бошад. Мақсад аз кадом хотир мегӯӣ чизе не то ай? И аз ҳадди бад рафтори хубии бадай, аз ҳадди бад рафтори хубии бадай. Ҳамиш уже аллакай камтар одама чӣ мекунад ки бовар накарданӣ мешавада. А одамое ки мисол одаме пайдо шавад ки да ҳама мушкилии пушкилитона ҳамара мисол чӣ хел бугум, ба ҳамон мушкилии фарзандое ки шумо мегӯен боша ҳам вай розӣ боша, мисол беҳбудӣ мешавад ку дар зиндагитон, як хонаву дари соз, мисол Ҳам саломатии фарзандотон, ҳам зиндагӣ ҳам пеш меравад. Барои шавҳар пешниҳоди шавҳар кардан кунанд. Акаҷон, ҳози ами одаморо фаҳмидан қина, ҳози одаморо фаҳмидан қина. Иро зан мекунам, та фақат дар бера мемонад. Ама ма ду гудука мухти куҷо мерам? Дига ҳеҷ кас бовар надорам, акаҷон. Камтар дастгирӣ мекардам, ақлан соҳиби як кӯлбар мешидем, ами гудуком ая тарияқ қоқӣ мебурдам. Ҳамин масъалаҳоро ма барои чӣ, бародаро, дар видео гуфтаистам, ки аллакай одамо бифаҳману танҳо барои кӯмак кардан занг бизананд. И ҳамин хел ҳолатҳо мешава, ҳамин хел ҳолатҳо мешава. Як духтари пешина буд, мо видео кардагӣ будем, дар вай карта надошт, рақамҳои менеҷер мондагӣ буд. Дар ҳамун менеҷер одамо бештар барои кӯмак не, хай кӯмакам кардан, хушрӯ кӯмак кардан, лекин бештар занг мезананд, ки ҳамун шавҳар намекунам, ҳамун шавҳар намекунам. Ва дар инҷа аллакай номрои худаш мондагӣ, ҳамун кас менеҷери мара безобита намекунад. Лекин шумо аллакай фаҳмед. Мисол, барои шумо мумкин нафаҳмед, ягон бор видео кардагин дар интернет? И шӯхӣ нест, и шӯхӣ нест. О як намуди менависанд, ки шӯхӣ нест. Мақсад, мумкин ки раҳгум бизанед мара, бигӯен, ака, бор дигар видео ки эълон ка, ки не. Барои ҳам хотир пешакӣ мегум, ба ҳамин саволоро пешакӣ додам, ки шумо фаҳмед, стоит ҳай муроҷиат кардан оиди хозгорӣ ё ин ки не. Барои ҳамин худаш гуфтам, ки ба даҳани худаш бигӯяд, то ки фаҳмед, безобита накунед, агар ки розӣ набошад. Хуб, аз инҷа мо хулоса меорем, ки танҳо метавонед кӯмак кунед. Агар кӯмак кардан бихоҳед, бетараф набошед, арзандаи кӯмак ҳастед. А барои дигар масъалаҳо ҳаракат кунед, ки безобита накунед. Ай гудаким беута калон шидам, дар ба дар калон шидам, азоб кашидам. Барои ҳамин, барои фарзандомам метарсам, ки ҳамин гудукомам азоб накашам гуфта, ай ҳамин сабаб гуфтесам, ки ақлан мурия дастгирӣ кунам, гудуком соҳиби як кӯлбак шавам. Агар махфӣ набоша, махфӣ набоша, агар шавҳартон барои чӣ ҳабс шид? Қарздор шид, қарздори калон шид. Дар ҳамо дар Душанбе, якум советский ҳасте, дар Душанбе, тирми Душанбеда маҳкам шид. Ҳомиладор будам, хай хабаргирӣ мерафтам, бисёр зиқ шидам. Ҳамин вақте ки ҳомиладор будам, маҳкам шид, бекас мондам, танҳо мондам дар ҳамин квартира. Таърёду хоб мекардам. Ай тирма буромдан, қарздори калон шидан, хушон раҳгум задан, чӣ хеле ки тамоман дигода натонистанд, зиндагӣ вазбини бадшон омад. Ай ҳамин сабаб баъд моро партофтанд. Шумо ёвон даен гуфте, на? Ҳо, ёвон даем, акаҷон. Бале. Хуш, бародаро, фикротон дар комментария бинависен. Агар ягон чи гуфтан шумо дошта бошен, бигӯен, агар набоша, ба ҳамин ҷамъбастш мекунем. Гуфтинем, ки раҳмати калон, кудоме ки дастгирӣ мекунанд моро, раҳмати калон, Худованд умршон дуруст кунад. Ҳамин гудукҳо майдаи рӯи хотири гудукҳои майда дастгирӣ кунед моро, ақлан раҳм ба ҳамин гудукҳо бихӯранд, ки дастгирӣ кунанд. Барои кудоме ки дастгирӣ мекунанд, раҳмати калон, Худованд ризо боша ай ҳаматон. Хуб, саломат бошен, бародаро, бетараф набошен. Картаҳошон дар рӯи экранатонай. Лайк мондана фаромӯш накунен. Албатта, агар кӯмаки молӣ ҳам карда натонистен, лайк монен ҳамин видеоро, ба ягон кас поделиться кунен, комментш нависен, то ин ки активаш зиёд шава. Ҳаминам худ хайр мешава. Видеои наве ки дар рӯи экрани шумоай, тамошо карданашо фаромӯш накунед. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. Хуб, саломат бошен. Ҳаракатша мо кардем, баракатша Аллоҳ, интизор мешавем. Худованд аз шумо розӣ бошад, акаҷон, раҳмати калон. Саломат бошен. Картҳоро ма дар рӯи ки ин видео ҳамин рӯз мебурояд, ман монтаж мекунам. Раҳмати калон, акаҷон. Хуб, хуб.